ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарон ва хоҳарони аҳли ислом ва аз ҷумла ҳаводорони шабакаи корбони умр, бар ҳамаи шумо маълум аст, имрӯз бар асари садамаи нақлиётӣ дар роҳи Кӯлоб, Муъминобод 6 узви як хонавода ба ҳалокат расиданд. модари дар қалб ҳазорҳо орзу дошта бо 2 писару 1 духтараш ва келину набираи 7-солааш ки дар айёми ҷавонӣ буданду аз дунё чизе надида буданд, мехостанд дар тӯи яке аз ақрабояшон иштирок намоянд, вале мутаассифона марг нагузошт ва дар роҳ мошини онҳо ба мошини боркаш кам аз бархӯрда ҳамагӣ ба ҳалокат расиданд. худо раҳматашон намояд. онҳо аз ҷамоати деҳоти Боғгаӣ, деҳаи Фирӯзабои ноҳияи Муъминобод буданд. акнун аз ин оилаи бузург ҳамагӣ як писар боқӣ монд. бисьёр талх ва аламовар буд ҳангоми дидани 6 тобут дар як ҳавлӣ. худо ҳамаи мову шуморо нигаҳбон бошад. афсӯс ки марг амри тақдир аст. бинед ки мо ба аҷал ба пои худ равон мешавем, аммо худ намедонем ки аҷал дар ҳамон роҳ моро интизор аст. фарзанде аз дунё гузашт. модаре ӯро барои хонданаш равон карда буд. баъд аз чанд моҳе фарзанд ки аз дунё мегузарад, писари 18 сола, дар ҷанозааш модар дод мезанад. кош мегӯяд ман писарамро намегузоштам, то ин ки дар ҳамон шаҳр намехонд. шояд имрӯз писарам зинда мебуд. агар мо амри тақдирро медонистем ва медонистем ки дар куҷо ҷонро ба ҳақ таслим мекунем, албатта ба он ҷо намерафтем. аммо афсӯс, дар куҷо, кай, чӣ гуна, дар кадом ҳолат мемирем, ин ҳама дар назди Худованд маълум аст.